чорабинии идона бахшида ба рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар кохи фарҳанги шаҳри ҳисор бо ҳузури намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, корхонаву ташкилот, ҷамоату деҳот, муассисаҳои таълимӣ ва бо иштироки васеи сокинони ин гӯшаи кишвар доир гардид. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ҳозиринро ба рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон таҳният гуфта, ин рӯзро рамзи иттиҳоду ягонагии мардум, пирӯзии ақлу заковати солим ва тантанаи сулҳу субот дар саросари кишвар арзёбӣ карданд. мардуми шарафманди шаҳри ҳисор баронанд, ки мо фарзандони гузаштагони некномамонро зарур аст, ки то ин рисолати таърихӣ ва суннатҳои неки миллиро идома бахшида кишвари худро ба мулки ободу зебо табдил диҳем ва як сарзамини пешрафтаву шукуфоро барои наслҳои оянда ба мерос гузорем, то ки онҳо дар фазои сулҳу осоиши пойдор ва ваҳдати ҷовидонаи миллӣ зиндагӣ карда ватани муқаддасамонро ҳифзу нигаҳдорӣ намоянд. барномаи театркунодашудаи шӯъбаи фарҳанги шаҳри ҳисор, ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз иборат буд, писанди ҳамагон гашт. мутрибону саравандагон бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона, ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, хотири ҳозиринро шод гардониданд. бояд гуфт, ки дар ҳақиқат дар таърихи давлатдории тоҷикистони соҳибистиқлол 6 ноябр ҳамчун рӯзи қабули конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон абадан сабт гашта, онро чун ҷашни хотирмони таърихӣ ва рӯзи фархонда таҷлил менамоем.